Рӯзгоре буд дар дори куҳан, зиндагӣ мекард дар он пиразан. Пиразан як шаб Худоро дид ба хоб. Кард суоле, аз Худо бигирифт ҷавоб. Гуфт: Худоё, бекасу танҳо манам, аз барои диданат шайдо манам. Орзу дорам шавӣ меҳмони ман, пораи ноне хӯрӣ аз хони ман. Лаҳзае хоҳам, ки ҳамрозам шавӣ, дар дами танҳоӣ дамсозам шавӣ. Шуд пазиро даъвати ӯро Худо, гуфт: фардо оям ман пеши шумо. Пиразан бедор шуд он дам зи хоб, ҷору зад ӯ хонааш-ро бо шитоб. Пиразан бар сӯи бозор шуд равон, кард харид мағзу мавизу шаҳду нон. Хӯрданиҳои лазизе ӯ бипухт, чашм ба роҳи омади меҳмон бидӯхт. Баъди чанде тақ-тақи дарро шунид. Пиразан шодон ба сӯи дар давид. Пиразан рафт, боз кард дар бо шитоб, дид марде аст гадо, кардаш хитоб. Дод зад бар он гадо, аз дар биронд, баст дарашро-ву худаш танҳо бимонд. Бози нав аз пушти дар омад садо, пиразан бо худ бигуфт: омад Худо. Бо шитоб рафту дарашро кард боз, кӯдакеро дид бо дасти ниёз. Кӯдаки бечора ларзон аз хунук, дар танаш пироҳане дошт ӯ тунук. Гарм шудан мехост кӯдак он замон, орзу мепарварид дар дил ниҳон. Пиразан аммо ба кӯдак дод зад, ронд аз дар, бар сараш фарёд зад. Ронд кӯдакро-ву дари хона бибаст, мунтазир дар хонааш танҳо нишаст. Рӯз бигзашту ғуруб кард офтоб, партавафшон дар ҳаво шуд моҳтоб. Ноумед шуд пиразан, номад Худо. Ногаҳон аз пушти дар омад садо. Пиразан рафт бо шитоб чашмаш ба роҳ, дид зане бо кӯдакон бо оҳу воҳ. Он зани бечора гуфт: машав малул, деҳ ба ман чанд дирҳаме гар дорӣ пул. Ман барам бар кӯдакони худ ғизо, то Худо аз ҳимматат гардад ризо. Пиразан зин моҷаро шуд дар ғазаб, бо суханҳои қабеҳ бикшода лаб. Гуфт: бирав ин дам зи пеши хонаям, ҳайф донам бар ту ман кошонаям. Вақти хоб шуд, гашта ноумед пиразан, ки чаро номад, чаро меҳмони ман? Хоб рафт ошуфтаҳолу хастаҷон, дид ба хобаш боз Худоро ногаҳон. Пиразан пурсид ба хобаш аз Худо, ки куҷо шуд ваъдаҳои ту куҷо? Гуфтӣ меҳмонӣ оӣ хонаям, пур зи файзат мекунӣ кошонаям. Гуфт Худо бар пиразан: ай бехабар. Гуфт Худо бар пиразан: ай бехабар, омадам се бор, рондиям зи дар.